салом бинандагони гиромӣ, барномаи хабарии Паём Ньюз аст. дар студия бо шумо Шуҳрати Раҳматулло. Сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. вилояти Суғд 110 масҷидро ба маркази фароғатӣ табдил дод. сохта будани парвандаи Бузургмеҳр Ёров дар ҳар мурофиа ошкортар мешавад. авфи тиллоӣ бахшида ба 25-солагии истиқлолият масъалаи махфӣ будааст. сарвазири Русия пешниҳод кард, ки қонуншиканиҳои маъмурӣ дигар истирдод нашаванд. шуъба оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии вилояти Суғд мегӯяд, то имрӯз фаъолияти 108 масҷиди панҷвақта қатъ гардида ба мавзеъҳои истироҳативу тарихӣ табдил дода шудаанд. Обиҷон Шарофов, мудири ин ниҳод, зимни нишасти хабарие дар шаҳри Хуҷанд гуфт: дар қаламрави вилоят 1195 масҷиди исломӣ фаъолият мекунад, ки 13 тои он масҷиди ҷомеи марказӣ, 91 тоаш масҷиди ҷоме ва 955 то масҷиди панҷвақтаанд. санҷишҳои муштараки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, шаҳру ноҳияҳои ва мақомоти ҳифзу ҳуқуқ исбот намуд, ки то ҳамин рӯз дар миқёси вилоят аз 1195 та иттиҳоди диние ки дар вилоят фаъолият мебурданд, аз ин 13 та масҷиди ҷомеи марказӣ, 91 та ҷоме, 955 та панҷвақта, 136 та ҳамин хел масҷиди панҷвақта мутаассифона аз навбақайдгирӣ аз соли 2009 инҷоро нагузашта фаъолият мебурданд. айни замон фаъолияти инҳо муваққатан боз дошта шудааст. 108 адад масҷидҳое ки яъне ғайриқонунӣ фаъолият мебуданд, фаъолиятшон боз дошта шуда, бо қарори шаҳру ноҳияҳо ин масҷидҳо барҳам дода шуда ба иншоотҳои ёдгории тарихӣ, кумитаи маҳаллаҳо, чойхонаҳо, маркази фарҳангӣ ва фароғатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ ва боғчаи бачагона ҳамаҳо гузаронда шуд. аммо шоҳидон мегӯянд, шумори масоҷиди басташуда дар ин вилоят ба маротиб бештар аст. шоҳидони парвандаи Бузургмеҳр Ёров, ки мебоист дар исботи ҷиноятҳои ӯ кӯмак мекарданд, хоставу нохоста дар исботи бегуноҳии Бузургмеҳр ва сохта будани парвандааш кӯмак карда истодаанд. дар мурофиаи охирин 3 шоҳид пурсида шуданд. шоҳиди аввал Яъқубова Адибахон гуфт нисбати ӯву хоҳараш бо иттиҳоми тасарруфи $2 миллион амрико парвандаи ҷиноятӣ кушода буданд ва Ёров вакили онҳо буд, аммо аз онҳо боре ҳам пул талаб накарда буд. ӯ гуфт Ёровро дастгир карданд, бинобар ин адвокат дигар натавонист уҳдадориҳояшро оиди расонидани ёрии ҳуқуқӣ давом диҳад ва даъвоҳое ки дар протоколҳо аз номи ӯ навишта шудааст, ки гӯё Ёров ӯро фиреб додааст, дурӯғ мебошад. шоҳиди дигар Қодир Қулова Раъно, ки қаблан даъво дошт ба Ёров дар моҳи апрели соли 2011 $45,000 амрикоӣ додааст, даъвояшро ба $10,000 поён бурд. Қодир Қулова дар вақти мурофиа нишондодҳое медод, ки бо нишондодҳои дар тафтишот додааш зид буданд. чунончи ӯ эътироф кард, ки бо супориши роҳбари УБОБ баъди боздошти Ёров барои гирифтани ариза кормандони милиса ба хонаи онҳо омада буданд. шоҳиди саввуме ки пурсида шуд, Ҳамдамов Самад, ронандаи дастгоҳи раиси ҷумҳур буд. Ҳамдамов ҳам изҳор кард, ки барои навиштани ариза нисбати Ёров ӯро кормандони УБОБ даъват кардаанд. дастгоҳи раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар шарҳи овозаҳо дар бораи авфи тиллоӣ ба муносибати 25-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ гуфт, ин масъала бояд махфӣ нигоҳ дошта шавад. Барно Саидзода, намояндаи дастгоҳи иҷроияи раиси ҷумҳури Тоҷикистон, имрӯз 27 июл зимни нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, масъалаи авф бояд махфӣ нигоҳ дошта шавад, то афроди алоҳида аз он сӯи истифода накунанд. ба гуфтаи Саидзода, дар бархе ҳолатҳо вақте авф пешакӣ эълон мешавад, афроди алоҳида аз он сӯи истифода мекунанд. авф мешавам гуфта даст ба ҷиноят мезананд. Саидзода таъкид намуд, ки то содир шудани қарори расмии раиси ҷумҳур дар ин бора бояд масъалаи авф махфӣ бошад. бо пешниҳоди Дмитрий Медведев, нахуствазири Русия бо Думаи давлатии ин кишвар тарҳи тағйиру иловаҳо ба кодекси қонуншиканиҳои маъмурӣ ворид шудааст. тарҳи мазкур меъёри ҳатмӣ аз ҳудуди Русия ихроҷ кардани муҳоҷирони кориеро бекор мекунад, ки ба қонуншикании маъмурӣ даст задаанд. тағйирот ба кодекс ҷиноятҳоеро дар бар мегирад, ки дар ҳудуди шаҳри Москаву Санкт-Петербург ва вилоятҳои Подмосковӣ ва Ленинград содир шудаанд. дар ин пешниҳоди Медведев гуфта мешавад,
که قراری از قلمرو روسیه حتما اخراج کردن مهاجر مهنتی و با مهلت 5 سال ممنوع الورود شدن آنها از حد زیاد شدید است و بعد این آنهایی که برای نپرداختن پول تلفن و یا پارکینگ نادرست ماشین گناهکار شدند می توانند با پرداخت جریمه پولی کار و فعالیت خود را در روسیه ادامه دهند. اکنون مختصر از رویدادهای منطقه و جهان. دو عضو گروه سسنا سریر که پولک خدمات دیدبانی پاسپورت را در یریوان تصرف کرده بودند به مقامات تسلیم شدند. نامهای تسلیم شدگان گاگیک ایگیازاریان و اکرم اکوپیان بوده است. همچنین در منطقه تصرف شده خدمات دیدبانی پاسپانی گلوله باران صورت گرفت که در نتیجه یک کارمند پلیس و دو اعضای سسنا سریر پاول منوکیان و پسرش آرام جراحت برداشتند. نیروهای حکومت افغانستان یکی از رهبران گروه دولت اسلامی صد اماراتی را به قتل رسانیدند. بنا به اطلاع بی بی سی نیوز، ضمن این رید قریب 120 نفر از اعضای گروه تروریستی کشته شده اند. کارشناسان بر این نظرند که اماراتی یکی از فرماندهان با نفوذ بوده، نخستین شده به پیشوای طالبان خیانت و به رهبریت دولت اسلامی سوگند صداقت یاد کرده است. معاون سروزیر ترکیه مهمت شیمشک سنه سفری پرزیدنت این کشور رجب طیب اردوغان را به روسیه اعلان کرد. به گفته او رهبر ترکیه 9 آگوست به شهر سنت پترزبورگ سفر خواهد کرد. به انتظار می رود ملاقات رهبران روسیه و ترکیه برقرار شوی مناسبت های بین دو کشور را در ساحه تجارت و اقتصادیات که پس از حمله نیروهای هوایی ترکیه به بمب اندازی سو 24 روسیه بست شده بود تیزاند. با همین برنامه خبری پیام نیوز به آخر رسید. با ما باشید. خیر تا روزی دیگر. خدا حافظ.